ассалому алайкум дӯстони азиз мухлисони канали бозитаҷи 01. рӯзи бозии даҳама аниқ кардагем. як дастгирӣ кинед, яктаки лайк гузошта мешавад. ҳамин наворда ҳам лайкҳоро бизанед, навора то охиша тамошо кинед дӯстони азиз. бозии 10ра билетҳошам аксия кардагем. 15 январ соати 18:00 ба вақти Москва ҳамин бозӣ мешавад. дар ин бозӣ дӯстони азиз 103 та призай шоҳҷоиза дашт, 3 таш мошинай. якта Chrysler 300 гуфти ҳам гапо мошини шаҳр арӯс, мошини беҳтарин солиш 2006, яктай дига Opel Zafira, яктай дига Volkswagen Golf соли 1999 бо 100 таи дига конвертҳои пулиай дӯстони азиз. нархи як дона билет 350 рубла, 1000 рубла 3 та билет мешавад. бо аксияш кардагем ки 5 та билета шумо 1500 рубла дарёфт мекунед. чӣ хел билет мехарид дӯстони азиз? намин рақамҳоро дидӣ? намин рақамҳода ҳам WhatsApp аст, ҳам Сбербанк привязан ба номи Меҳроб. маблағи билета равон мекунед. чанд билете ки мехоҳед, 10 та гирифти, бо 1 та дига мо падарка равон мекунем. маблағи билета равон мекунед, чекта сохранит карда дар WhatsApp равон мекунед, номи билета интихоб мекунед, билетот мия. шитобен то дер намонед дӯстони азиз. беҳтарин возможностияй обуна шед дар канали бозитаҷи 01. билет гирифта мешавад ҳамаи Тоҷикистонам. дар WhatsApp нависен савол нофаҳмиётона, ҳамаи шумода ма аниқ карда мақсад мефаҳмонам дар бораи бозӣ.